дар замони соҳиб истиқлолӣ дар кишвари мо тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ рушду нумӯ ёфтанд. Аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои рушди соҳаи кишоварзӣ низ таваҷҷӯҳи хеле зиёд зоҳир карда шуд. Ин буд ки замин ба деҳқонон тақсим карда шуд ва сокинон барои рушди кишоварзӣ аз ҷумла бунёди боғ, аз худкунии заминҳои бекорхобида ва аз як замин рӯёнидани чанд ҳосил ҳавасманд шуданд. боғи Мирзо Юсуф Султонов дар минтақаи Сиёғуни деҳаи Дарғи ноҳияи Айнӣ ҳамсоли истиқлолият аст. Ин деҳқони асил ва боғпарвари хушзавқ 30 сол инҷониб дар ҳамин боғи бунёдкардааш заҳмат мекашад ва зиндагии худро аз ҳосили бадастоварда ба пеш мебарад. Ман аз ҳамин миёни замин боло кӯҳ буд. Ман ҳамин девору санге ки мебинем, ман аз ҳамин дарони замин кандам, буромадам санги девор кардам, ҳамина бӯстон кардам. Модоме ки одам ватанашо дилаш шӯра ё диёраша, бояд ҳамин хел ободӣ кунад. Ман ҳамин ҳаракат мекунам то зинда ҳаям, то ҷон дар танам ҳай таги ҳамин аҳоло ва хизмат кунам, нони ҳалол ягам. Ман ин маҳсулотое ки ман мегирам, ман боварӣ дорам ки як тараф зиндагӣ ман мегузарад, не ки як тараф боиси арзонӣ нархи навои мардум мешавад. солҳои пеш замини Мирзо Юсуф ҳамагӣ 0.10 садякро ташкил медод. Дар натиҷаи меҳнату заҳмат ин шахси меҳнатдӯст аз ҳисоби заминҳои бекорхобида масоҳати заминашро ба беш аз 1 гектар расонид. дар ин мавзеъ ба ғайр аз картошкаи полезиҳо ва хӯроки чорво наздик 1000 бех ниҳоли мевадиҳандаю сояафкан шинонида шудааст. боғи бунёднамудаи ин шахси меҳнатдӯст чанд соли инҷониб самари дилхоҳ ба бор меорад. айни замон Мирзо Юсуф бо аҳли оилааш ба гундоштани ҳосили зардолию себ машғул аст. дар ин минтақа зардолию себ аз охирҳои моҳи август то охири сентябр пухта мерасад, зеро ҳаво дар ин минтақа салқин мебошад. Мирзо Юсуф аз меваҳои шаҳдбори ин боғ зиндагии худро ба пеш мебарад ва зиёдатиашро ба бозор мебарорад. ҳоли ман пайвандҳои нав аз ишфараю конибодом ана ин қишлоқҳои наздики ки қишлоқи мо ҳаст пайванд оварда гузронда истодам. себ ягон 4 намуд дорам, 5-6 намуд зардолу дорам, чомақ 4-5 намуд дорам, олуча, беҳӣ, ҳамин худо ба шукр чизе ки ҳамин мева имконият дорам ақлам мегира дар боиси боғ карда истодам. ман ният дорам ки ҳамин будагӣ замина зиёд кунам, боз ҳам ҳамин ободия зиёдтар кунам, ба мардум хизмат кунам, бозору ҳамин одаме ки пешам мебиёд нисбати нархи бозор якчи арзонтар кунам, ҳам худам нон кунам, ҳам дигаронро. Мирзо Юсуф Султонов иброз медорад ки дар минтақаҳои кӯҳистон имконияти бунёди боғҳои ҳосилдеҳ мавҷуд аст, зеро дар ин мавзеъҳо обу ҳавои мусоид барои боғпарварӣ фароҳам мебошад. барои ноил шудан ба ин ҳадаф танҳо меҳнати шоиста бояд кард. Мирзо Юсуф Султонов азм дорад масоҳати боғашро сол аз сол бештар намуда ин минтақаро сарсабзу хуррам гардонад.